Бародари азиз, салому алейкум. Шумо дар Ютуб канали Сомона Авто, номи ман Фазлина. Чӣ ки шумо ай номи видео фаҳмиде, дар миёни 20 рӯз мо кор мекунем 400-500 ҳазор рублей, ба курси ҳозира и 4-5 ҳазор доллар. Агар шуморо кифора ки мошин бизнес сар кунед, видеои моро то охирша тамошо кунед, ин моро поддержка кунед, ки поддержкаи шумо моро метиҳад мотивация. Мо ҳар ҳафта барои шуморо видеои зур-зур мекунем. Мошине ки мо харидем аз шаҳри Челябинск, мошина мо рафтем хариданӣ, берун торик будак, барои шуморо снимать карда натонистем. Мошина мо харидем, мошина дар пеши сервиса, дар шумо мошина нишон медиҳем. Илтимос, пеши видеоро тамошо кардан дуромада моро поддержка кунед, ки 70% одамое ки моро тамошо мекунанд, подписаться кардагӣ нестанд. Гапа бисёр намекунем, видеои мо сар шида. Хейтеро сразу нависа, ки мошини мусорай. Опа на, это чё за красавица? Бачако азиз, ягон бор дар ҳаётам нагуфтам, ки мошини ма зурай, мошини шумо безебай. Вақте ман мерам мошинбозор, ман ба дили нияти намерам, ки мошини одаморо паст дадан. Ман мерам мошинбозор, мошиноро нишон медиҳем, ки ҳар якта шумо дурай ватан, фарзандотона, падару модаратонро солош кати надидӣ. Вақте дурай ватан пул кор карда омаде, мошин харӣ, ягон мошини зур харӣ. Мошинои вай одамо дар бозорай. Агар вай дар дини хонаш боша, ман ҳеҷ вақт намерам ба толщиномер мошини вай проверка кунам, бигӯм, ки мусорай. Мошини бозор, значит, вақте мошин дар бозорай, любой одам метавона омада мошина бина, айби мошинашона бига. Гапа бисёр намекунем. Toyota Highlander 2012 сол, нархи мошин 1 миллиону 50 ҳазор. Дар Россия нархи ин мошино а 1,5 то 2,5 миллиона. Дили нияти якай Фаластин чӣ кор кардан? Дили нияти якай Фаластин бояд ҳамин мошин дар миёни як моҳ 500 ҳазор рублей кор кунад. Нигоҳ кунед, бачако азиз, мошин 1,5 сол дар стоянка хорафта буда. Мошини соҳибаш мошинша задай, пока аз страховой компания пул гирифтак, судиться кард, 1,5 сол гузаштак. Барои ҳавай капот, крылои мошин занг задагиай, баллонои мошина нигоҳ кунед, дамаш буромадагиай. Но якм аварияша ин мошина. Нархи ин мошино дар Россия а 1 миллиону 800 то 2 миллион рублей. Тойота ҳама вақт мошини на ходу, ранги горячий пирожки айку, пирожкира кади ранги дар бозор мехаранд ку, Тойота ранги горячий пирожки одам мехарад. Бо и джипай полный привод. Якм аварияша, мошин ягон бор то ин вақта задагӣ набудаг. Якм аварияш, соҳибаш перекуп набудак. Соҳибаш мега, ки э худаш ай салон харидагӣ будак, мошина ҳай кардак. Мега, мошина задам, фурӯхтум. Рисо дили ният чун чихелаки ки бачаку мошини авария кардагира ҳай карда намегарда. Ҳаваи зурае ки дили нияти ваё мон безеб бошад. Но агар фазилӣ, самое главное, бепул намонад, пул кор кунад. Да мо ёрдам мекунанд толщиномер. Вақте мо дар шумо гуфтем, ки мошини мо ягон бор задагӣ неста, бояд мо дар шумо чикор кунем? Доказать кунем, ки мошини мо ягон бор задагӣ неста. Нигоҳ кунем, а 150 агар ҳами бигзара, мошини мо задагиай. Агар нагзашта, значит, мошини мо чиай? Вагони тоҷикия. Нигоҳ кунем, азиз, 145, 137. Ба толщиномер бисёр нишон наметем, барое ки дар баъди шумо мо задем ба ҳами толщиномер. Медонам, бисёре менависад, ки ака Фазил, ба ҳами толщиномер дар баъди мо зади. Рост мегӯ, ну мо як бор бояд домо сразу тез нишон дем. Мошин вақте 1,5 сол хор рафта гирдак, мошин пусида сар кардак. Барои ҳава вақте шумо Россия мере, ягон давлати дига мере, мошинотона дар долга монда нараве. Ягон хеш тавортон да битие, ки ягон язнотон боша, язнаи дӯст медоштагӣ он да битие, мошинои шуморо ҳай кунад, ки мошинтон мепуса, мотораш дуд карда сар мекунад. Як бори дига дар крышаш мемонам. 104, 126, 127. Нажами крылои задагиша нишон медиҳем. Всё, мошини мо заводское, значит, дар Россия ин мошина фурӯхтан осон мешавад. Запчастои пеши мошин ҳамаш нав мешавад. Мо як намуде краска мекунем, ки даже толщиномер намефаҳмад, ки мошини мо краска кардагиай. Обязательно вақте мошинхар омадак, мо дар ҳавай нишон метиҳем, ки мошини мо задагиай. Бачако азиз, барои ҳавай 500 ҳазор рубле дар миёни чӣ қадр? Дар миёни як моҳ. Як бор барои шуморо салонша нишон диҳем. Салони Тойота, кожаи Тойота, кожаи зур нестай. Бачако, нанависе, ки эй, Тойотара шум гуфтеси. Тойотара слабияй кожаш, неси пуст партофтай, рулш пуст партофтай. Соҳибаш кунуш дами баъд дак пад сиденьера ҷиқидак кач карда уже. А так дигар салон ва аҷоибот, состояние аҷоибота, идеальный диге мешавад. Подушкаҳои мошин кор кардагӣ нестай. Илтимос, вақте шумо меред мошинхарӣ, нигоҳ кунед, ки подушкаҳои мошинтон кор кардагӣ набоша. Бисёр перекуп, ранги мн, ранги дигар одамо пула бисёр сарф намекунанд. Безопасности мошин ай ҳама важный. Вақте подушка кафа да торпедаш, дар рулш, мо вая соз намекунем, мо эконом мекунем, обманка мезанем, муляж мезанем, иҷара просто кожа мекашем. Вақте шумо мошинда мешинӣ, авария мекунӣ, подушка кор намекунад, рӯи шумо омада дар ин пластмасс мезана, бинитона қати чишмтон мешикад. А так соҳибаш дамо додак дворник, даже коврикош оригинальный коврик, дисте, оригинальный коврик, салонаш ухоженный. Пробеги мошин 222 ҳазор. Дари пишавӣ мекунем, ранги мегӯ ки диван бошад, чихе калонай. Запчастоша обязательно ҳамаша соҳибаш дамо додак: и чехолшай, и задний порогшай, иш пластмасси дарвозашай. Салонша боилга нишон метиҳем, хушрӯак тамошо кунед. Ака, багаша ҳоӣ мекунем. Вақте, бачако азиз, вақте шумо мошинтона заде, мошинтона заде, бояд чикор кунед? Запчастои мошинтона напартои, ҳамаша ҷамъ карда бигиред. Барои ҳавай нокунед, инаи пластмасс, например, шумо партофте, гуфте пластмасс дакузе, инаи резинка и зазори капота нигоҳ мекунед, резин ҳамира шумо отдельно мехарӣ, пул сарф мекунед. Барои ҳавай ҳама мелочь, мусор, ҳам хафакша, пластмассакша, болт, гайкаша нехе дар багаж пеш мекунӣ. Барое ки ай шумо ай авторазбор нехе ки пистона намехарӣ, шумо ай авторазбор нехе рамкара намехарӣ, специальный рамка ин номере бо дар пушти номер рамка аст, эхелира намехарӣ, воздушный фильтр инаи оҳанакоша намехарӣ. Бора ҳавай авария кардӣ, ҳамаша гирифтӣ, дар багаж обратно ҷамъ кардӣ, ки барое ки ҳам одаме ки мошини айта харидак, твоя ёрдам мекунӣ, плюс агар мошини хита худат соз кунӣ, запчастои мелоча кофта намегардеси. На хром пром ҳама ҳамин як як хело авария кард, ҳичша намегирад, просто мошина бур мегиранд, мебаранд эвакуатор. Вақте мошина соз карданида, баъд гиря мекунанд ки эй, мошини мана запчастош қимати бада. Нёки, бача, ку нишон теку хута. Да, вообще красавчик, мошин ни битый, ни крашеный будай. Бо даҷа гаштам, гуфтам, мошини мо задага, хушрӯ маҳкам ша. Бамперш, бамперша соҳибаш мега ки дар деревни, дар сад будак, дар деревни будак. Бамперша соҳибаш мега ки вай кадак, да столба задам, да огород мега задам, бамперш мега шикастак. Мо бампери оригинальный нав хардем. Баллоноша нигоҳ мекунем, баллонош 1,5 сол вақти мошин дар стоянка истодак, баллонош дамаш полностью биромадак. Нигоҳ кунед, 1,5 сол истодак, мошин даже напасида, дисте, и хаки сколай тамом, пластмассакошон созе, ҳама 100%. И парашам дарша ҳуй мекунем, як бори дига дашмо нишон метиҳем. Состояние мошин, салонаш аҷоибот, хушрӯ, пуштишда дора климат. Рост я бугум, мошин даже заводӣ мешава, бачако. Соҳибаш чӣ хеле гуфтум, кунуш калони, баъд да кунуш дам сиденье бояд инехе бошад, дисти, ай ҷиқидана паат ҳамара кач када партофта. Дараш, обшивкаш 100%. Мешинем дар мошин, толщиномера мемонем и нишон метиҳем дар шумо рулша. Пробеги мошин 222 ҳазор, оригинальный пробег. Меҷиқем кнопкара, онҳа 222 ҳазор пробеги мошин. Камераи пуштиш кор мекунад, дароша нишонистай, иҷа монитори калон, радио, магнитофон, задний камера ҳамаш кор мекунад. Инаҷашам да шумо нишон тиҳем, полный салонша нишон метиҳем. Бачако азиз, бояд мо чико кунем? Ака Фазин бояд 500 ҳазор кор кунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, кузаводӣ мекунем. Ин эра Тойотаро Тойота мега. Тойота як намуд бақувватае ки БМВ, Мерседес дар ҳаётиш ранги Тойота бақувват намешавад. Мошини истодагӣ, 1,5 сол задагӣ, сразу заводӣ шуда, дисем. Идеально кор кардеса, идеально кор кардеса, ягон лишний овоз надорад мошин, ов надора. Барам моира мекушем, бе ов мошина заводӣ кардан опасный, мотори мошин мезана. Моторша мекушем, заводӣ намекунем, ки опасный, мумкин нестай. Ҳеҷ вақт мошинатонро заводӣ накунӣ. Лонжерони мошин каҷалай, дисте, инаи лонжерони мошине, инаи лонжерон бояд дар инҷа рост бошад, ранги гармошка качдаги. А и параша нигоҳ кунед, чӣ хел росте, дисте, лонжерон қати телевизораш ҳамаш соза, и параш фараш қати судаги, и параш каҷа. Мо чӣ кор мекунем? Буксировкара дар инҷа сахт мекунем, ай ҳаминҷа мекашем, ба стапель гарм мекунем, рехтават мекунем. Идаи телевизоршай, дар иҷаша верхний телевизорша отдельно мо хардагем, фаршам хардагем, крылоша хардагем, ҳардуша, капот хардагем, радиатор, вентилятор, усилитель бампера, передний бампер, задний бампер. Туманник, антифриз, ҳамаша харидагим. Дута петли дигашам харидагим. Ҳозир мошина дар сервис дароварда, дар шумо нишон медиҳем. Инаи чия? Медонед чи? И датчик подушка безопасность. Агар удар дар ҳамин ҷа мешид, подушкаи мошин мекафидак. Ну, намедонам, барои чи подушкаи мошин кор накард. Удар реально сахтай, ну, подушкаи мошин кор как нестай. Но кор ҳамин кор накардагиш зурае, ки барое ки подушкаи мошин вақте кор накардак, шумо да восстановить кардан мошин арзон меғалта. Лобовой мошинам соз будак, ну, капот зада, лобовая шикаста. Лобовой мошин оригинальный. Ҳозир дар ин рафта авопараш нигоҳ мекунем, бояд знаки Тойота доштагӣ боша. Дай пара надора, значит, авопараш ҳоз бесиям. Ина наистагия Тойота, дисе, знаки Тойота, соли Тойота наистагия. Ҳам шумо мефаҳмед, ки лобовой мошин алиш кардаги ё не. Мошини мо люк надора, как обычно мошинои ҳастанд, ки люк кати комплектация мошин зура. Бачакои азиз, видео дар рӯзи бача одамо тамошо намекунем. Мо чикор мекунем? Ҳозир бачакоро ҷамъ мекунем, полностью мошина телакра дар сервис медурем, дар стапель мемонем, дар шумо нишон метиҳем, худм передаться мекунем. Қати якам лонжеронша кашида, пеши мошина собирать мекунем, ҳар як болтикша, гайкаша, шайбаша ҳисоб мекунем, ки шумо дар охир фаҳме, ки чӣ хел шумо метавонед мошин харӣ, фурӯше, дар мошини бизнес спокойно пул кор кунед. Ҳамаша мошина вақте соз кардем, пеша краска мекунем, мебарем, баллонои зимниша мечаспонем, салонша медузем. Инаи подлокотник шайку, инаи подлокотника духтан дакора, инара бурдамо медузем, рулша бурда медузем, сиденьеша бурда соз мекунем, ки ихе мошина фурӯхтан қиин мешавад. Дар Россия русо ихаки капризный. Агар ягон ҷои мошинат маъқул наштак, мошината намехара. Аз дили нияти мо бояд мошина кунем аҷоибот, нав, вагон, шои мошина фурӯхта, а ин мошин бояд пул кунем. Соҳибаш да мо додак баллонои зимистона. Нигоҳ кунед, бачако, баллонои зимистона дод. Ин номаш зимистона, ин худаш ҳичи нест, дисе. Бамперое ки мо харидем авторазбор, ҳозир нархҳои бамперша мегӯм, хандатон мегирад. Передний бампер 1400 сум харидем, ба худо, агар 1400 сум бампер десида. Ҳа, бампери пушташ 4000. Ин аҷаш хат каштагиай, ин аҷаш хат каштагиай. Ай гиҷо, акай Фазлиддин, меёби мошинои арзона? Вақте одам долго дар мошин бизнес кор мекунад, опыташ калонай. Мо дорем опыти мошина арзон харидан, соз кардан, фурӯхтан. Инҷо чо, бача, имрӯз дим рӯзи съёмкай. Бернабирен, чи хел барф деса. Заводике ку мошини вагона. Опеш задний ход дурумада накунад. Бернабирен, чи хел барф. Шумо намеги салом алейк одаморо, наметиҳ салом ай? Всем салам алейкум. Дам надоре, бача, ҳайф кади мошина. Ай ҳама қимати шави мошиноро оҳанша кардан, бардор азиз, и дами стапела собирать кардан. Ами стапела собирать кардан примерно 30-40 минут одам стапел собирать кунад. Общий веси стапели мо 1 тонна. 1 тонн оҳана бояд ту дар таи мошин собирать кунӣ, разбирать кунӣ, собирать кунӣ. Барои аввал қинда. Агар стапел собирать накунӣ, оҳан качественно намешавад. Даврои пеш, вақтҳои пеш одамо стапел надоштанд, дар турба мебастанд, дар дарахт мебастанд. Но ҳозир мо надорем дар инҷа условия ягон турбае ки дарахт. Бор аввал мо бояд стапела собирать кунем. Лонжеронаш слишком каҷай, сахти, бадай, бақувватай, зури ягон турба оҳан намераса, мекана. Шогирд нов дамката буги, навайку, нава буги, мон монаш нава. Не, не, намешкана бигира. Не, дамка вая не, вая не. Не, вай, вай, не, уна вая, шогирд гидравликара буги. Инами стапела, бачаҳо, нёкне, чихе мекаша, десте. Собирать карданаш, чихеле ки гуфтум, азобай. Няхе стапел немекаш, десте. Буромадеста, буромадеста, ҳо, рафтеста. Ин болти мондагӣ намешкана, Федя? Зада болт. Инами болте ки мондагӣ намешкана? Ина ин болт аймёнаш намешкана? Ин болт ку, бачаҳо, ин болт мешкана, ин аймёнаш мешкана, фаҳмидӣ? Рава ин болта мегирем, он болт ғав. И калтай бада. Не? Немеша, Федя. Шогирд, бугеш не, пеш кидач. 100%. Хайне вайчо ғавс бада, Федя. Агар лонжерона гарм кунӣ, инаи миёноша гарм кунӣ, вақте оҳана гарм кардӣ, оҳан качествоша гум мекунад. Дар ин ҷои мо нагрузка нестай, шумо метавонӣ инам хе гарм кунӣ, оҳана каша. Вақте оҳана гарм кардӣ, одам вақте мягкий мешавад, тезтар лонжерон туғрӣ мешавад. Барои вай инаи ҷои усилителя шумо спокойно метавонӣ гарм карда кашӣ. Агар инаи миёнора гарм кунӣ, со временем оҳан мекафа. Лонжерон да нагрузка калонае ку, мотор вазнаш калони бадай. Барои авай лучше лонжерона гарм накунӣ. Ягон ҷое ки нагрузка камай, спокойно гарм кун. Бикаш, шогирд, ку нёки чихи биромадеста, нёки, бачако, дисте. Басе, басе. Барои чи раки ҳуй кади, Фахриддин? Инаки ина складкои дрна задан накунад. Бачако, инаи вақти маҳкамае ку, намешавад дрна рехтават када. Ира мегирӣ, окошка ҳуй мекунӣ. Ина диси чихе кашага. Инаро ҳамаша зада туғрӣ мекунӣ. Ина гарм кайсем, бачако. Бикаш, шогирд. Нигоҳ кун, чихе буромеса. Да камера маълума ягон чи буромеса ё ки не, ё ки. Аммо қафо як сахт гаги нест. Твист. Қариб мезаде, вале мира мекуште ба ин мошин кандак. Нигоҳ кунед, чихе буромеса, диси, ина нёки хушу. Нёки чихе буромеса, диси. Ина хе мошина мекаши, рост мекунам. Ну чё, бачако, соат 6 бегае, мошина ай саҳарӣ даровардагӣ, боз кор кардем, наистода обед кардем, бо продолжать кардем кора карда. Нигоҳ ки, бачако азиз, зазороша мондем. Да як рӯз зазороша мондем. Пага бо примерно то бегара кор кунем, насиб боша, оҳанша полностью тамом мекунем. Стапель, инами стапель кори хича мекунам. Барои агар ягонта шумо мошинатонро бурди сервисе ки стапель надора, мошинатонро натиҳем, ки некачественно мекунад. Лонжеронша нишон метиҳем. Лонжеронаш ина, лонжеронша жижа гирифтем. Пага ира рехтават мекунем, полностью сварка мекунем, шофоша мемонем, усилить мекунем, фарша меорем, мечаспонем. Ина як бор дига хекунем, ки итакрам бозур мешава, чакос неси. Ай дире нишон медиҳем. Примерно 2 рӯз, дар 2 рӯз оҳанша мекунем. Вақте 2 рӯз да оҳанша кардем, примерно бо як ҳафтаи дига малярка қатъи собирать карданаш, всё, мошин меброя. Капотиш маҳкамай, мошин меброя, спокойно барои фурӯшира тайёр мешавад. Капот чой мекунад, шогирд. Бачако, ҳамаш соз. Хай, бачако азиз, ёд гиред, ёд гиред. Чӣ бугум аз ёд ку, бачако? Чо кардем? Тамом. Красавчик. И мордаи мошина бини, бачако азиз. Касе мегӯяд, ки мо устогаиро наметонем ку, гӯҳту нахӯрдие паато. Фаҳмиди? Ира бини. Правильно. Ира бини. Хака правильно нагу, брата, қасоз наштаин, хая гуфтестум. Шӯхӣ кестум. 100%, бачако, нигоҳ кунед. Мордаш просто аҷоибот. Просто хушрӯ омадагӣ. Им да 2 рӯз, да 2 рӯз мордаи мошина монде. Имрӯз то бегара зазороша мемонем, пага маляркара малярчики мо сар мекунем. Баъд ай краска кардам, бо дашмо нишон метем. Общ ҳамаша зазороша мемонем, краска, полировка, химчистка мекунем. Баъд бо дашмо нишон метем. Бачако, нигоҳ кунед, бамперша краска кардагием. Хушрӯ нигоҳ кунед, хушрӯ. Подбора цветш. Як крылоша нигоҳ кунед. Барои чи даҷа краска кардем? Барои ки уҷа да мошин истодаги, уҷа занята, бачако азиз, да мо срочно бояд мошина максимум соз кунем. Вақт надорем ждать карда. Всё равно вақте усто зур боша, фарқ нест, да бирне, да огорода, да любой ҷо мезана, хушрӯ краска карда метиҳад. Ҳамаш да дасти устоай. Даринша нишон тиҳем. Ранги заводской кашаги. И крылошам да шумо нишон метем. 100%. Ина и ҷои задагии мо, ранги завод кадаги. Ҳамаша краска када, герметик кадагием, ки занг назара напса. Пага пага дига насиб боша, мошина собирать мекунем. Химчистка и баъд да шумо полностью мошини собирать кадагира хушро нишон метем, бачако азиз. Ина бампери пеша бирга нишон метем. Всё, 100%. Бисёри шумо нафаҳмида, дар ёдтон боша, рулш тари хурдагӣ будак, бисёри баъд пайдаст мондагӣ будак. Рулш алиш кардем, инаи рули кӯҳнаша дисте, инаи пучоқоқи кӯҳнаша. Шуморо инам хел дар мошинбозор рулоро нав мекунад. Шумо мебиёед, нигоҳ мекунед, мегӯед: «Оҳ, рулш нав буда». Но рулша бинед, чӣ хел хурдашак будак, дисте, баё ки пробеги мошин бисёр. Ака, нигоҳ кунед, чӣ хел навшак, дисте, ина рули нав. И боша подлокотникша, ина иҷа шкоф будак, дар ёдтон аста, ина хел места шкоф будак, ира алиш кардем, ина нав кардем. Аҷоиб буд. Одами намефаҳмида, ки мебиёй, мега: «О, ин мошин вообще нав буда, кожи ягон одам дастша намонда». Баъд сиденьеш, ишам рулай, бачако азиз, инаи сиденьеше, сиденьеша иҷашам нав кардем. Инаи сиденьеша, ина дисе, сиденье хе кожаш калон шудаги будак, кожаш нехе безеб шудаги будак, ҳамаша нав кардем. Ин ҳамин мошини мо, бачако азиз. Мошин полностью давра барои фурӯшира мешава. Сағиро худо бигирад, ту аз сар то охира видеоро тамошо карде, ки фаҳмам, ки дар охираш акай Фазлин чанд сол пул кор кардак. Набошам, хушро гӯш ка, гӯш ка, бардои азиз. Бампери пӯш, бампери ақи, бампери пеш, капот, фар, радиатор, радиатор охлаждения, радиатор кондитсионера, вентилятор, руль, сидельни, подлокотник, химчистка, лобовой, подкрыльник, чорта баллон, баллоное ки вай додак, худо зада, вай баллоно наштак, вай партофтем, чор баллони дига харидем. Общий қати доставкаш, запчасть 118 000 рублей ғалтидак. Пли жестянка, жестянка 40 000 рублей, малярщики мо 60 000. Общий мошин да мо ғалтидак 1 268 000 рублей. Як нархи ин мошино а 1 800 000 дар Россия зиёда. Агар ин видеоро шумо уже тамошо кардистед, мошина, значит, мо фурӯхтем. Мо 100% ай 400 ҳазор зиёд кор кардем. Бачако азиз, дар комментария медроем, менависед: «Акай Фазлин, чанд сум кор кардӣ?» Ма дар шумо ҷавоб метиҳем, ки ҳамин қапил мо кор кардем. Дар ҳамаатон ки раҳмат, ки моро тамошо мекунед, поддержка мекунед. Дар паноҳи худо бошед. Аё то наброред поддержкаи худтона, ки поддержкаи шумо моро метиҳад мотивация. Мо ҳафтаи дига барои шуморо як видеои зури дига снимать мекунем. Ҳамаатон да хайр, дар паноҳи худо бошед.